ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 1 апрели соли 2024. Имрӯза навор оиди мошино мешавад. Беҳтарин мошинои арзон ба хотири шумо навор кардем. Навора бо диққат тамошо кунед, лайкотонро бизанед бачаҳо. Подписатсия кунед. Ами кадоми шумо мошин дорем бачаҳо роӣ кунед, хидмо рекламаш бигӯем фасон карда. Фақат роӣ кунед, рекламаш айсоб мо иншоалло бачаҳо. ад дошид дастгир кунед. Ҳами гулоса гӯш кардем, ҷошта мошинта роӣ кушед бачаҳо, реклама фасонаш мекунем метавонед иншоалло. ҳаракат ка фурӯхта метем. Лайкро бизанед. Дар комментария нависен аз кадом марка ё мошин шумо дар мавқеи мо ҳаракат ка ёфта метем бачаҳо. хулас гап навораш мекунем. Daewoo Nex дорем, Vaz 2115 дорем. Хулас мошинои чотка Opel Astra H ҳастай, Astra F ҳастай, Nexi ҳастай, Vectra A ҳастай. Зури бад конкретӣ навор кардем ба хотири шумо. Бо диққат кадом мошини маъқул мешавад, занг биза соҳибиша бира бихашед бача. Элона сар мекунем, лайка биза, тамошо кушед инак. Мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастай ки солаш 1995, мотор 1.8, коробкаш механика, сӯзишвориш бензин газ. Моторша нав кардагиян, краскаш сирх, состояние чётка. 4 та электропакет. ҳамин состояние Vectra A хароб бачаҳое ки хоҳиш кардем дар комментария мо навориш кардем барои шуморо. ноҳияи ҳамадонӣ дар қарор дорад. 25000 мега, дисковиш зур, балонош корӣ, мотор, коробка, ходовой зур хулас. WhatsApp шо 999 82 47 220 плюс 7 хати ва фикрм. Алишия мешава бардорази бо хечибек варианти алишкини ҳастай. Касоне ки мехара бо суми тоҷикӣ 25000 сум бо варианти алиши ба Opel хечибек боша, агар мақсад алиш мекунем меган. Хай састана нигоҳ мекунам, мошинтон қимат боша, агон сумтон метан арзон боша, агар ҳамин хе башо баш алиш мекунам бачаҳо. Худотон бо занг зад пирсен. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris ҳастай ки дар Москва метро Солнитсевода қарор дорад бардор азиз. Анак тамошо кунед. Солаш 2014 сол 380000 рубли русӣ савдо мешавад. Бензини холӣ, мошинча соз зур, мотори 1.4, коробкаш механика. Рақами +7 968 занг мезанен ёки WhatsApp-ша муроҷиат мекунед аз номи канали Саудо ТВ. Мелочи расход дора, бамперш мега, ҳуҷҷати 1 сола дора, алиши намешава. Мақсад сум дар кор, бо кантр муомила мекунем, алиш намекунем, ягон сум арзонаш мекунем. Харидори аниқ бошӣ агар, ина шер бача занг бизада пирс. Навори пагайна худохоҳад бачако оиди хонаҳо мешавад. Касоне ки хона дорен, замин доренам метавонем мо дар рои кунем, мо рекламаш мекунем, фурӯхта метавонем иншоалло. Фақат аддуши лайкора бизанен. хона, мошин чизе боша роиш мекунем, рекламаш мекунем, кортона ҳаракат буд мекунем бачако. мегзарем ба сеюм элони рӯза. Opel Vectra A ҳастай ки боз як донаига нақша мегӯянд ки 21000 сомонӣ бо арзон ҳам мешавад. Vectra A солаш 95, 21000 бо арзон мешавад. ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румида қарор дорад. Мотори 1.6 простой, коробкаш механика, газ, бензин. Рақамои 96 22 62 64 ё ин ки +7 3 712 30 36 WhatsApp-шон аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. Краска нав 4 балон 90% 1 сола ҳуҷҷат, пешош электропакет. Хулас ҳама ҷош мега созаи мошинчара. хай бо занг бизанем бардор азиз, маслиҳат кунед аз номи канали мо. худо хоҳад гарани арзонатон мекунад, чунки ҳар як мошине ки реклама мекунем мақсад гуфтагем ки аз номи канали мо гап зан арзоншон кунем бардорада. барама занг зан маслиҳат кунем. мегзарем ба чорум элони рӯза. аппарати фурӯшӣ ҳастай ки роӣ кардан шербачаҳо ноҳияи Шаҳринавда қарор дорад. ин ҳамин аппарат 30000 сомонаш меган, вазнаш 700 килограмм аст, объёмаш 400 литр, мотораш 4 кв киловатт фикр мекунам. рақами +7 91 WhatsApp шона муроҷиат кунед азиз. аппарати нав бо 200 литр химикат туҳфа компрессори ҳаводиҳӣ дорад. нархҳо туғри бия, мақсад компрессорам
метиюм мегӯям, муомила мекунем азиз. мегӯям ку дил биё қанд бихӯр. дӯстон, ҳамин наворда лайк занен. ба хотири шумо меҳнат мекунем, навор мекунем. мақсад меҳнатҳоро қадр кунем, поддержка якгар кунем, беҳтарин мешавад. ҳоҷат ба мошинбозор рафтан нест. аз канали мо метавонед дар мо Россия истода мошинотонро биёвен, хонагиотонро мегирен, меравад чон мекунанд, мошина мегиранд, мақсад проверка мекунанд, мегиранд, мебаранд. ҳамқа кора дига ози интернет шуда бача, ҳама технология. хулос занг занем масад. номеро барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира, чизе боша мо рекламаш мекунем, ҳаракат карда фурӯхта метавонем, кортон будакем. баъд азиз, фақат аз шумо хоҳиш ҳамин як дона лайки бепула мезанен, аз тарафи шумо барои мо дастгирии калон мешавад. азиз, лайк бизан, подписатсия ки битони агар история намонда поделисаш ки ҳамин қакура. ҳамин мошиное ки шумо нахарен, дастгирӣ мекунен, лайк мезанен, поделисия мекунен, просмотр бисёр мешавад, соҳибош меёвад иншоаллоҳ. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia ҳастае ки дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. солаш 2008 солай. нархша мегӯям 15000 сомонӣ. мотор 1.6 коробкаш механика, газ, бензин қатъи кор мекунад. баъд азиз, рақамони 118 909 433 WhatsApp шуда муроҷиат кунед. балоно 40%, документош 7 моҳа, ходовой нав, краска камтар, трешина дорад. алиш намешавад, задагӣ нест мегӯям. пусидагӣ крилошда камтар дорад. ҳамин Nexi дуния нигоҳ кунем бачаҳо азиз. мотор, коробка, ходовой, мақсад созай 15000 сум. ҳамин масъалаи балоноша мақсад бояд ки алиш кунем. листиштага касе мегира алиш мекунад. ба ҳамин хотир 15 мегӯям 14000 да метавонад. ҳамин қадр арзонаш мекунад. хай бо муомила мекунад. шер бачаҳо занг бирен. мегзарем ба шашум мошини фурӯшии имрӯза. Opel Zafira B ҳастае ки солаш 2011 дар Москва Одинавский районда қарор дорад. нархша 700,000 рубли русӣ мегӯянд. коробка робот, автомат ва механика ҳам мешавад. аки хеле мошина якум машина дестам ки робот, автомат. хулас дига бачаҳо маълумот додан акамон. хай бо мегӯяд ки маълумоти пурраша бо рақамои WhatsApp да занг бизанен. ҳамин рақамои +991 WhatsApp шунай муроҷиат кунед, маълумоти пурраша мегирен. Telegram дорад, дастӣ ҳам кор мекунад. WhatsApp шунай ҳама тарафа хулас занг занен. балоно 90%, зимни 90% бо ледни дискои зурзагӣ, хулас конкрет, документ дорад, мотор, коробка, ходовой зур, мошинча бомба. ҳай шер бачаҳо мегирен, фақат айрӯи зиндагӣ мешен, пушаймон намешавед. бихараш ҳай ки бугад. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2115 ҳастае ки дар ноҳияи Қубодиён 17000 сомон мегӯям, бо савдо мешавад. солаш 2003. рақамои 934 ки +995 да WhatsApp доранд. муроҷиат кунед бародар азиз. рости бисёри бачаҳо мебинем мегӯяд ки навор пафторай. охирам акамон хоҳиш мекунад ки мошини бояд савдо шавад. мо як бор ду бор бо пафтор реклама мекунем баъзе мошинаро бачаҳо. хеле ҳолат мешавад. коробка передача механика, краска алюминий, магнитофон, аккумулятор нав, ҳуҷҷати 5 моҳа дорад. мошин ҳолатиш соз балона 85%. хулас савдо ҳам мекунем мегӯям. дӯстони азиз, касоне ки лайк монден дар комментар нависен ки лайки чандама шумо задед шер бачаҳо. хулас дастгирии шумо пешравии кори мо мешавад. фақат кадом мошине ки маъқул мешавад худошонро занг занед. просто шер бачаҳо беҳуда зангшон зада нороҳатшон накунед. конкретни харидор бошед. боиди ҳамин мошино худошонро занг зан масафиа бихарем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини ахирон бародар азиз. Opel Astra F ҳастае ки солаш 1994 25000 сомонаш мегӯяд. ноҳияи Восеъда қарор дорад. бензин, газ, мотор 1.6, коробкаш механика. рақамои 901 101 413 ки +910 3474 932 WhatsApp. 4 балон нав, сентр замок, монитор, магнитофон дорад. документош бучидагай савдо мешавад. 25000 савдо дар назди мошин дар ноҳияи Восеъ ҳамун тарафода хуласи гап қарор дорад. метавонем муроҷиат кунем бачаҳо. наворо маъқул бошад лайкҳоро бизанен. замин, хона, мошин чизе бошад рӯишни рекламаш мекунем. дар наҳоят баъд на ҳаракат мекунем, кортона бутунем бародар азиз. фақат адоши дастгирӣ кунем. дастгирии шумо пешравии кори мо.
روی اکرانتون ماشین نو اومده بچه‌ها. در اونجا در این کانال نو برای شما کشادگیم بهترین خونه ها ماشین نوار میکنیم. معقول باشه در اومد تماشا کنین، خودتون استفاده کنین، نوار رو فقط جک کنین.